ماشین اومد. ستار ماشین اومد از اینجا ماشین و زنجیر اومد کنه. یا دماغ میگیری و میره اون اکل شو ما بلغور بیته پیگشتگیم بخدو خطوی Ой, найди хай гирдов бачо. Ана ҷои ҷа рубоднор. Ана ҷура природор тамошо кунӣ. Роҳат кунӣ. Ана ҷураи чишмаи кабуд. ана ҷои қилораҳмати боби ғулом инаи друни нами дарай ку ҷа даштака инҳа ола ина ҷа бе даштак диёра ина сиҳия ку на таяни тепанда уна сиҳия Хирманак бури ҷо. хирманак уна ҷояк даштака ку ина тепаи мубайна ку Фаҳмидим. ина ҷа ҷои боби ғулом қилораҳмати зинда Фарк шодиё? ана ака ҳами қад рафтаги то ҳамиҷа ҳамиҷа то ҳамиҷа сади ҳами дарара 25 километра ай у тараф 15 километра асни ховалин рай мошин доран миёнан ба ҳамҷара оддӣ ху мошин То сари ҳами дарара, ҳа? то сари дарара то и дарара метавонам 15 километр пас бача. асни уса он у болош моҳӣ ҳисоб надорад ширмоҳия инҷа